Афсонаи се хоҳарон. Буд, набуд, дар як шаҳре пиру кампире буданд, ки се духтар доштанд. Духтари калонияшон Барушка ном дошт, миёнаш Дородка ва хурдиаш Аннушка. Духтарҳои калонӣ нокора буданд. Рӯз то бегоҳ худро оро медоданд, дар назди оина тоб мехӯрданду худро зебо мекарданд. Духтари хурдӣ бошад, ба ҷои онҳо кор мекард. Аз ягон коре ӯ наметарсиду корҳои хона ва хоҷагиро дӯст медошт. Дастон ва рӯи ӯ мисли дастон ва рӯи хоҳаронаш сафед набуданд, лекин ба назар аз онҳо ҳам зеботар у меҳрубонтар менамуд. Бояд ки модараш аз байни ҳамаи духтарон ӯро бештар дӯст медошт. Лекин модар фақат ба дили духтарони калонияш кор мекард ва агар падари Аннушка, ки тарафи ӯро мегирифт, намебуд, зиндагии ӯ аз зиндагии саг дида бадтар мешуд. Ҳамин ки ягон чизи навро модар медид, ҳамон замон барои духтарҳои калонияш мехарид. Ва ҳангоме ки дар гирду атрофи духтарони калонӣ ҷавонони бой ва бодавлат гирд меомаданд, хушбахтии модар ҳадду канор надошт. Духтари хурдӣ куртаҳои кӯҳнаи хоҳаронашро мепӯшид. Ӯро қариб ки касе намедид, ба ғайр аз хизматгорон, ки ба онҳо Аннушка раҳм мекард ва садақа мекард. Рӯзе аз рӯзҳо дар шаҳри ҳамсоя фурӯшгоҳе барпо шуд ва падари духтарон ба он ҷо равон шудан хост. Пеш аз он ки ба он ҷо равад, ӯ аз духтаронаш пурсид, ки чӣ тӯҳфаҳо барояшон биёрад. Барушка ва Дородка бисёр шод шуданд ва аз падар овардани матоъҳои пурқимат барои куртаҳои нав, марворид ва дигар зару зеварҳоро хоҳиш намуданд. Ту чӣ мехоҳӣ? Пурсид падар аз духтари хурдиаш. Барои ман тӯҳфаҳои пурқимат лозим нестанд, ҷавоб дод Аннушка. Чизе ки дар роҳ ба дастатон биафтад, ҳамонро бароям биёред. Хуб, ин кори мушкил нест, гуфт падар табассум намуда. Духтарони калонӣ бихандиданд. Чизе барояш лозим нест, на ягон зару зевару на куртаҳо, барояш куртаи даридагии худаш кифоя аст. Чиркинак. Беҳуда шумо ин хел мегӯед, онҳоро хомӯш намуд падар. Ӯ духтари зебост ва либосҳо ҳам барои ӯ лозиманд. Зебост, гуфт модар. Кӣ мехоҳад, ки ба ӯ назар намояд? Бо ҳамин суханҳо ӯ Аннушкаро аз ҳуҷра берун кард. Мӯйсафед ба бозор равон шуд. Ӯ барои Барушка ва Дородка тӯҳфаҳои пурқимат харида аз сафар бармегашт. Аз байни ҷангале мегузашт, ки дар он дарахтони чормағз мерӯиданд. Кулоҳаш ба навдае бирасид ва ба дасти мӯйсафед аз он дарахт се чормағз биафтиданд. Мӯйсафед ба хонааш баргашт, ба духтарони калонӣ чизҳои овардаашро доду ба Аннушка чормағзакҳоро дароз намуд. Ана, духтари меҳрубонам, тӯҳфаи ту. Чизе ки хоҳиш намуда будӣ, ҳамонро бароят овардам. Ташаккур, падарҷон, миннатдорӣ намуд Аннушка ва ба бағалаш чормағзакҳоро пинҳон кард. Бегоҳӣ, вақте ки Аннушка ба назди чоҳ барои овардани об мерафт, чормағзакҳо нохост ба об афтоданду нобуд шуданд. Аннушка ба ашк ғӯта зад. Оҳ, ман чӣ кор намудам? Тӯҳфаҳои падарамро нигоҳ надоштам. Боз бори дигар ба даруни чоҳ нигоҳ намуд, то бубинад, ки чормағзакон ба куҷои чоҳ афтида буданд. Лекин чоҳ ниҳоят чуқур буд ва ӯ чизеро дида натавонист. Танҳо ашкони ӯ ба болои оби чоҳ бичакиданд. Ногоҳ аз даруни чоҳ қурбоқае ҷаҳида ба лаби чоҳ нишасту ба мисли одамон сухан кард. Барои чӣ, духтарак, гиря мекунӣ? Ба ту чӣ воқеа рӯй дод? Ман барои он мегирям, ки дар об се чормағзамро афтонидам. Ин чормағзакон тӯҳфаи падарам буданд. Гиря накун, азизам, чормағзҳои ту дар таги оби чоҳ монданд. Ман ҳозир онҳоро меорам, гуфт қурбоқа. Қурбоқа ба об даромада, то таги об рафта, се чормағзакро дар даҳонаш дошта аз об баровард, ба Аннушка онҳоро дод. Аннушка чунон хурсанд шуд, ки ашкони чашмонаш ҳамон замон хушк шуданд. Ташаккур, ташаккур ба ту, азизам, гуфт ӯ. Қурбоқа ба ӯ бо як чашмаш, боз бо дигар чашмаш нигоҳ карда пурсид: ту, духтар, медонӣ, ки дар даруни ин чормағзҳо чӣ ҷой доранд? Мағз доранд, ҷавоб дод Аннушка. Боз чӣ метавонанд, ки дошта бошанд? Не, сарашро ҷунбонида гуфт қурбоқа. Ин чормағзон сеҳрноканд ва дар даруни ҳар як чормағз куртаи зебо ва пойафзоли зебое ҳаст, ки барои ту мувофиқ мебошанд. Агар хоҳӣ, ки худатро оро диҳӣ, як чормағзро шикаста, аз дарунаш чизи ёфтагиатро бипӯш. Қурбоқа овоз бароварда ба об ҷаҳида рафт. Ниҳоят ӯ меҳрубон аст ва шояд ӯ манро содаҳол шуморид, фикр намуд Аннушка. Наход ки боварӣ намудан мумкин бошад, ки ин чормағзакҳо сеҳрноканд? Чӣ хел дар даруни ин чормағзон куртаву пойафзол ҷой мегиранд? Инҳоро ман тӯҳфаи падар гуфта ёдгор мемонам, ягон донаашро ҳам намекушоям, гуфт худ ба худ Аннушка. Аннушка чормағзаконро пинҳон намуда ба хонаашон баргашт. Вақте ки хоб шудан хост, чормағзҳоро ба румолчае баста ба сандуқи худаш гузошт. Рӯзи якшанбе фаро расид. Хоҳарон либосҳои зебо ба бар намуданд, ба мисли товусони зебо шуданд ва бо ҳамроҳии падару модарашон ба калисо равон шуданд. Хизматгоронро ҳам барои хондани дуои рӯзи якшанбе бо худ бурданд ва Аннушка танҳо дар хона бимонд. Тамоми корҳое, ки модараш ба ӯ фармуда буд, ӯ иҷро кард. Ҳуҷраро руфта, сипас хӯрок тайёр намуд ва баъд болои сандуқча нишаста гиря кард. Худоё, ақаллан боре ман ҳам ба калисо назар мекардам. Мегӯянд, ки он ҷо чунон тоза аст, ки чун толорҳои осмонист. Лекин ман наметавонам, ки бо куртаи кӯҳна ва пойафзолҳои даридагиам ба он ҷо биравам. Одамон ба ҳоли ман хоҳанд хандид. Ӯ ашконашро пок намуда ба фикр фурӯ рафта буд. Шояд қурбоқа гапи рост гуфта бошад. Ман ку намедонам, рост гуфта бошад ё на, лекин кани ман як чормағзро шикаста мебинам, ки дар чормағз чӣ бошад, ва дуто чормағзашро мегузорам. Аннушка чормағзҳоро аз сандуқ бароварда, корчаеро гирифта, чормағзеро оҳистакак ду қисм кард. Ҳамон замон чормағз дурахшид, ки духтар чашмонашро пӯшид. Худоё, хитоб кард ӯ, аз афташ қурбоқа рост гуфтааст. Аннушка чашмонашро кушода дид. Аз чормағз куртаи абрешимии гулобӣ, ки нуқрапӯш буд, камарбанди нуқрагин, кафши зебое, чашмбанди чун тори анкабут сафед баромад. Аннушка хурсанд шуда қарор дод, ки ҳолон ки падару модараш, хоҳарон ва касе дар хона ҳузур надоранд, ӯ ба калисо хоҳад рафт. Аннушка тозон рӯяшро шуста, либосҳои кӯҳнаашро бо либосҳои навин иваз намуд. Ҳамаи чизҳо, курта ва кавш ҳам ба ӯ мувофиқ шуданд. Ба мӯяш шадаи марворидро баста, ба рӯяш камарбанди сафедро баста ба кӯча баромад. Дар калисо ҳама як кунҷе истода, ба ӯ роҳ медоданд. Онҳо фикр намуданд, ки ин як ашрофзодаи олинасаб аст. Аннушка пеш гузашта, рӯ ба рӯи падар ва модар ва хоҳаронаш нишаст. Онҳо ӯро нашинохтанд. Барушка ва Дородка дуоҳои худро фаромӯш намуданд. Онҳо ба куртаи зебои ин зебосанам нигоҳ мекарданд у ҳасад бурда марворидҳои болои мӯяшро ҳисоб мекарданд. Албатта, онҳо намедонистанд, ки ин хоҳари худи онҳост. Дар калисо боз шахсе буд, ки аз Аннушка чашмашро намеканд. Ин амирзодаи ҷавон буд, ки ҳамаи заминҳои гирду атроф ба ӯ тааллуқ доштанд. Гарчанде ки аз паси чашмбанд рӯи Аннушкаро мушоҳида карда натавонист, бо вуҷуди ин боварӣ дошт, ки ӯ духтари зебост. Вай аз якчанд нафар ки будани ин духтари мавзӯнқоматро пурсид, аммо ҳеҷ кас ки будани ин духтарро намедонист. Амирзода дар назди дар истода, ба баромадани духтар интизор буд. Бо вуҷуди ин, баромадани духтарро дида натавонист. Аннушка зуд ба хонаашон ҳаракат намуда, тез либосҳояшро иваз намуд. Либосҳоро боз ба чормағзи сеҳрнок гузошт ва онро боз ба сандуқ гузошт. Сипас ба ошхона давид. Тарсид, ки оташ хомӯш нашуда бошад. Лекин оташ месӯхт ва хӯрокҳо дар зарфҳо гарм буданд. Шукри Худо, ки ҳамаш нағз гузашт, худ ба худ бигуфт Аннушка. Падару модар ва хоҳаронаш ба дарвоза даромаданд ва ӯ онҳоро пешвоз гирифт, чун ҳар вақта бо куртаи кӯҳнааш. Хоҳарон хостанд ба ҳоли ӯ биханданд. Афсӯс, ки ту имрӯз ба калисо нарафтӣ, бигуфтанд. Он ҷо мо хонумеро дидем, ки куртаи зебое дошт, ки аз он чашм канда намешуд. Ба фикрам, аз ашрофзодагон буд, бигуфтанд хоҳарон. Ман ҳам ӯро бидидам, ҷавоб дод Аннушка. Дар кадом маврид? Пурсиданд хоҳарон. Ман ба болои дарахти нок баромада будам ва ӯро дидам, вақте ки ӯ аз пеши хонаамон мегузашт, ҷавоб дод Аннушка. Хоҳарон дар ғазаб шуданду ба хизматгоре амр намуданд, ки дарахти нокро бурад. Тамоми ҳафта дар хонаашон танҳо дар бораи ҳамон амирзодаи ҷавон, ки духтарро меҷуст, гуфтугӯ мекарданд. Боз рӯзи якшанбе шуд ва ҳамаи хонавода ба сӯи калисо барои тоату ибодат равон шуданд. Аннушка бошад, чун бори якум рӯбучин кард, пухт, сипас дасту рӯяшро шуста, чормағзи дуюмро шикаст. Дар он куртаи сафед чун абрҳои осмонӣ буд ва чашмбанди зебову кафши сафед, ки бо ёқуту алмос оро дода шуда буданд, ҷой доштанд. Агар хоҳаронам манро бо ин либос бубинанд, манро мекушанд, гуфт худ ба худ Аннушка, либосҳоро пӯшида. Лекин бисёр мехоҳам, ки амирзодаро боз бубинам. Пештар ман ӯро надида будам. Ӯ саросема ба калисо равон шуд. Одамон дар рӯзи якшанбе интизор буданд, ки хонуми зеборо боз бубинанд. Бо эҳтиром одамони он ҷо буда ба ӯ салом дода, ӯро ба пеш роҳ доданд. Аннушка ба тарафи рост назар кард, ки он ҷо амирзода истода буд, ва тез нигоҳашро ба дигар тараф равона сохт. Нигоҳаш ба нигоҳи ҷавон бизад ва дилаш ба тапиш даромад. Яку якбора ӯ чунон ғамгин шуд, ки дар ошхонаи хонаашон монданашро беҳтар медонист. Ҳамагон ба хондани дуоҳо машғул буданд, ки духтар эҳтиёткорона аз байни ҷамъшудагон гузашта рафт. Амирзода аз дунболи ӯ давид, аммо ӯро дарёфт накард. Хоҳарон Барушка ва Дородка аз калисо баргашта, аз хоҳари хурдӣ бо киноя пурсиданд: Имрӯз ту ҳам ашрофдухтарро дидӣ? Бале, дидам, ҷавоб дод Аннушка. Ман ба дарвоза баромада ӯро бидидам. Хоҳарон дар ғазаб омаданд ва фармон доданд, ки дарвозаро аз зераш канда партоянд. Аҳли оила боз як ҳафтаи дигар танҳо дар бораи ҳамон ашрофдухтари номаълум ва либосҳои ӯ сухан мегуфтанд. Аннушка бошад, бесаброна интизори рӯзи якшанбеи дигар буд. Ӯ ба ёд меовард, ки чӣ хел ба ӯ Амирзода нигоҳ карда буд. Рӯзи якшанбеи ҳафтаи сеюм аҳли оилаашон каме барвақттар ба калисо равон шуданд. Лаҳзае ки падар ва модар ва хоҳарон аз дарвоза берун шуданд, Аннушка корҳои хонаро ба итмом расонида, ба либоспӯшӣ даромад. Дар чормағзи сеюм куртае буд, ки нақшҳои тилоранг дошт у бо марворидҳои зебое оро дода буд ва чашмбанде, ки ҳамчунин нақшҳои тилоранг дошт. Кафчаи тилоӣ низ ҷой дошт. Аннушка чашмбандро баста, саросемавор ба тарафи калисо равон шуд. Амирзода ба дарвоза нигоҳ мекард. Ӯ интизори он ашрофдухтар буд. «Ин дафъа ӯ аз ман намегурезад», фикр намуд ӯ. «Ман бояд ӯро бубинам ва бидонам, ки ӯ кист». Амирзода ба хулосае омад, ки ҳилайро ба кор барад. Дар наздикии калисо ду аробае меистоданд, ки онҳо пур аз сӯзанбаргҳо буданд. Ба хизматгорон ӯ фармон дод, ки вақте ки духтар ба калисо ворид шавад, ҳамин навдаҳои сӯзанбаргҳоро дар роҳи баромади духтар партоянд, то ин ки ӯ тез гурехта натавонад ва амирзода ҳам ӯро бубинад. Ҳангоме ки Аннушка вориди калисо шуд, ӯ таъзим намуда, ба зону нишаста, ба ибодат машғул шуд. Ӯ дар ин дам барои падари хуби худ, барои модар, ки ӯ худро дур мегирифт, барои хоҳарони нокораи худ ва барои амирзода, ки бо нигоҳҳои ошиқона ба ӯ назар мекард, дуо мекард. Ӯ тоатро ба поён расонида, ба тарафи амирзода назар намуд ва барои баргаштан ба хонаашон омода шуд. Нигоҳ карда дид, дар даромадгоҳи калисо сӯзанбаргҳо партофта шудаанд. Хайрчи бори аввал нест, ки ӯ давидану ҷаҳиданро дида бошад. Аннушка домани куртаашро дошта, аз як тараф ба тарафи дигар ҷаҳид, лекин як кафши ӯ аз пояш афтид ва дар байни шохчаҳои сӯзанбарг монд. Амирзода аз калисо давида баромад ва кафши тиллоии зебоеро ёфта, ба бағалаш пинҳон намуд. Ин ҷо як зани кӯҳансоли гадое ба пеши амирзода омада гуфт: «Ҷаноби азиз, ин духтарак ҳо аз ана он хона аст. Ман ӯро мешиносам». Кампир ба хонаи падари Аннушка ишора намуд ва аз назди амирзода ғайб зад. Хона ба назари амирзода басе манзили оддие менамуд. Вай сарашро ҷунбонида, худ ба худ гуфт: «Аз афташи кампир манро девона шумордааст, лекин ба ҳар ҳол ба ин хона назар кардан лозим. Шояд ин зебосанами ман он ҷо пинҳон аст ва ё соҳибони ин хона чизро медониста бошанд». Бо ҳамин андешаҳо ӯ ба назди аспу аробаи худ равон шуд. Дар ин маврид бошад, Аннушка куртаро пинҳон намуда, лекин аз рухсорааш бошад ашк мерехт. «Падарам дуруст мегӯянд, ҳар яке тақдири худро дуруст», бигуфт ӯ. «Барои чӣ ман чормағзакҳоро шикастам? Барои чӣ ба ин зебогӣ ҳасад бурдам? Акнун чӣ фоида? Акнун чизе дар рӯи ҷаҳон манро шод намекунад. Қурбоқа ба ман маслиҳати хуб надод. Боз ман кафшро гум кардам. Ин ҷавони зебо чӣ кор хоҳад кард? Худоё, ман аз фикр кардан метарсам». Ҳамин хел гирякунон ва афсӯс хӯрда, ӯ куртаи кӯҳнаашро ба бар карда, ба ошхонаашон даромад. Падару модар, хоҳаронаш баргаштанд, лекин Аннушка аз онҳо чизе напурсиду ба суолҳои онҳо ҳам ҷавоб надод. Онҳо ба сари дастархон нишаста буданд, ки ба ҳавлиашон фойтуни зебое чораспае расида омад, ки дар он худи амирзода савор буд. Падари Аннушка хост, ки ба пешвози меҳмон барояд, аммо худи амирзода ба хонаашон ворид гашт. Мӯйсафед пеши ӯ таъзим намуд. Амирзода салом дода пурсид: «Ба ман бигӯед, ки шумо духтар доред?» «Бале, дорем, амирзодаи меҳрубон», ҷавоб дод модари Аннушка ва ба шавҳараш чашмак бизад, то ин ки ӯ хомӯш бошад. «Ман аз калисо бармегаштам ва як кафшеро ёфтам», бигуфт амирзода, «ва ба худ қавл додам, ки кафш ба пои кадом духтаре мувофиқ ояд, ҳамон духтар зани ман хоҳад шуд. Хуб, ки бошад, духтаратон дар куҷост?» «Узр, ҷаноб, духтарам басе шармгин аст. Ӯ дар назди шумо кафшро намепӯшад», саросемавор гуфт модар. «Кафшро ба ман бидиҳед ва ман ба хонаи хоби духтарам мебарам». Амирзода хурсанд шуд ва кафшро дод. Модари Аннушка зани басе айёр буд. Кафшро ба даст гирифта, тез давида ба назди духтарони калонӣ равон шуд. «Кани, духтарҳо, гуфт ӯ, имрӯз якеи шумо зани амирзода хоҳед шуд». Модар ба онҳо дар бораи амирзода ва хоҳиши ӯ нақл кард ва Барушка аз дасти модараш кафшро чанг зада, пояшро ба он андохт, лекин пояш намедаромад. Пояш аз кафш дида калонтар буд, пошнааш халал мерасонд. «Ҳеҷ кор карда наметавонӣ, бигуфт модар. Агар зани амирзода шудан хоҳӣ, ними пошнаи поятро бурида парто». «Бур», ҷавоб дод Барушка. Модар нисфи пошнаи пояшро бурид ва Барушка тавонист, ки кафшро ба пояш кунад. Сипас ӯ либосҳои зеборо ба бар карда, пеши амирзода баромад. Амирзода дид, ки кафш дар пои духтар аст, лекин ба назари ӯ метофт, ки ин духтар на чандон қадбаланду зебост, чун духтаре, ки дар калисо дида буд. Лекин ҳеҷ кор карда намешуд. Падару модар барои онҳо дуо доданду амирзода бо арӯс ва модари ӯ ба фойтун савор шуда, аз ҳавлӣ берун шуданд. Вале амирзода сагчае дошт, ки дар ҳар куҷое ки ӯ мерафт, сагчаро бо худ мебурд. Вақте ки фойтун дар роҳ ҳаракат мекард, сагча ба акос задан гирифт. «Ҳаф, ҳаф! Амирзода ба хонааш арӯси бепошнаро бурда истодааст». «Ту чӣ гуфта истодаӣ, сагча?» пурсид амирзода. «Ҳаф, ҳаф, ҳаф! Амирзодаи мо ба хонааш арӯси бепошнаро бурда истодааст», бори дуюм гуфт саг. Амирзода ба сӯи Барушка нигоҳ намуда фармуд, ки ӯ кафшашро кашад. Ранг аз рӯи арӯс парид, лекин итоат кард. «Оҳ, дурӯғгӯи бевиҷдон, ту маро фиреб доданӣ будӣ! Худи ҳозир аз назарам гум шав! Ту бошӣ, ба модараш муроҷиат намуд, тез бигӯй, дар куҷост соҳиби кафш? Ман шунида будам, ки он духтари зебо дар хонаи ту пинҳон аст». «Маро бубахшед, амирзодаи меҳрубон, ман гунаҳгор ҳастам. Вай худаш омада нахост ва ба ҷои худаш хоҳарашро фиристод. Ин духтарамон шармгин аст, аммо духтари дуюмам шармгинтар аст. Амр намоед, ман иҷро мекунам». Модар кафшчаро гирифта, ба назди Дородка омад. Як ангушти Дородка бошад, ба кафш ҷо намегирифт. «Ҳеҷ гап не, онро мебурем», гуфт модар. «Бибур, фақат ки ман зани амирзода шавам», гуфт Дородка. Як ангушти пои Дородкаро буриданд, кафшро пӯшониданд, ба пеши амирзода бурданд. Қадди ӯ аз қадди Барушка баландтар ва рухсорааш зеботар буд, лекин дили амирзода ба ӯ накашид. Лекин чӣ бояд кард? Ӯро ба фойтун савор кард. Сагча боз ба акосзанӣ сар кард. «Ҳаф, ҳаф, ҳаф! Амирзода арӯси беангуштро ба хонааш бурда истодааст». «Чаро ту боз акос мезанӣ?» пурсид амирзода. «Ҳаф, ҳаф, ҳаф! Амирзодаи мо арӯси беангуштро ба хонааш бурда истодааст», такрор намуд сагча. Амирзода ба арӯс фармон дод, ки кафшашро бикашад, бинад, дар ҳақиқат як ангушташ нест. «Оҳ, шумо дурӯғгӯйҳо, бигӯед, шумо киро аз ман пинҳон мекунед?» пурсид амирзода. Модар ҷавоб дод: «Оҳ, амирзодаи меҳрубон, дар хонаи мо ғайр аз хидматгорон дигар касе нест». «Ҳамашонро инҷо биёред», гуфт амирзода. Мӯйсафед хост, ки Аннушкаро ҷеғ занад, лекин аз занаш тарсиду хизматгоронро ҷеғ зад. Амирзода ҳамаи духтарони кӯлчарӯй ва боқувватро диду сарашро бо маънии не ҷунбонид. Инҳо ба ӯ писанд нестанд. «Дар хонаатон боз ягон духтаре нест?» пурсид ӯ. «Мо як духтари дигар дорем, амирзодаи меҳрубон», бигуфт падар тарсида. «Лекин ӯ хеле беақлу чиркинак аст ва барои ӯро ба ягон ҷо баровардан мо шарм медорем», бигуфт падар. «Вай дар куҷост? Ӯро ба назди ман биёред», гуфт амирзода. Хоҳарон аз қаҳру ғазаб сурх шуданд. Модарашон бошад, овозашро дигар намебаровард. Аннушка на дар ошхона буду, на дар ҳавлӣ. Ӯ дар зершервонӣ дар болои сандуқчаи худ нишаста, зорзор мегирист. Ӯ розӣ буд, ки аз хона баромада равад, лекин ба кадом тараф рафтанашро намедонист. Нохост ӯ шунид, ки падараш ба назди ӯ омада истодааст. «Аннушка, ба поён фаро, амирзода туро мехоҳад бубинад». «Амирзода манро дидан мехоҳад? Ӯ бо барушка нарафта буд?» «Албатта не. Аз куҷои ӯ мегӯяд, ки гӯё ҳамон ашрофдухтаре, ки дар калисо дидааст, дар хонаи мо пинҳон аст. Модарат тамоман ақлашро гум кардааст. Хоҳарони туро ба ӯ пешкаш намуд, аммо амирзода зуд дурӯғи ӯро фаҳмид. Бинобар ин амирзода дар ғазаб шуда мехоҳад, ки ҳамаи духтарони хонаро бубинад. Биё, бирав ба наздаш, шарм накун». «Манро дар поён интизор шав, падар, ман андаке сару либосамро дуруст намоям». Падар рафт ва Аннушка куртаи чормағзи сеюмро, ки нақшҳои тилоранг дошту бо марворидҳои зебое оро шуда буд, ба бар намуд. «Ба ман амирзода чӣ мегуфта бошад? Оё манро ҷазо хоҳад дод, чунки ман, як духтари камбағал, ҳамин намуд курта пӯшидаму ӯро ба иштибоҳ афтондам?» Ин фикрҳо Аннушкаро ташвиш медоданд. «Аннушка, ту ин куртаро аз куҷо гирифтӣ?» хитоб намуд падар. «Рафтем, ман ҳамаашро ба шумо нақл мекунам», гуфт духтар ва аз дунболи падараш ба рӯи ҳавлӣ равон шуд, ки он ҷо амирзода ӯро бесаброна интизор буд. «Ин ашрофдухтар чӣ хел ба ин ҷо омада бошад?» пурсиданд аз ҳамдигар хоҳаронаш. Амирзода давида дасти Аннушкаро гирифта гуфт: «Чаро ту рӯи зебои худро аз ман пинҳон медорӣ? Чаро аз ман мегурезӣ? Ман туро намеранҷонам. Ман чун сайёҳам, ки аз торикӣ саргардон шуда, дидани нури офтобро орзу мекунам, орзуи туро дорам». «Амирзодаи меҳрубон, ба ман чунин суханҳо нагӯед. Шумо хато мекунед. Ман ашрофдухтар неву, як духтари камбағал ҳастам». Ӯ чашмбандашро партофта, чашмони зебояшро ба амирзода духт. «Ман ба суханони ту бовар намекунам. Духтари камбағал ин қадар либосҳои пурқиматро ба бар наменамояд», гуфт амирзода. «Вай духтари мост, ин ҳақиқат аст», сухани амирзодаро бурида гуфт модар, гарчанде ки аз қаҳру ғазаб дарунаш меҷӯшид. «Лекин аз куҷо ӯ ин куртаро овардааст, намедонам. Кани гӯй, ин куртаро кӣ ба ту додааст?» «Бубахшед, ҷаноб, падарам аз бозор ба ман се чормағзак оварда буданд, ки дар онҳо ҳамин куртаҳо ҷой доштанд. Ман ин куртаҳоро барои калисо ба бар намуда будам ва умед доштам, ки касе манро намешиносад. Ман тамоман намедонистам, ки кор то ба ин дараҷа мерасад», гуфт Аннушка. «Натарс, азизам, натарс. Ана барояд дасти ман. Агар бароят писанд бошад, бо ман биё», бигуфт амирзода. Ин суханҳоро шунида, Аннушка сурх шуду ашк рухсораашро бишуст. Амирзода дасташро ба ӯ дароз кард. Ӯ низ дасташро дод. Хоҳарон бидиданд, ки Аннушкаи чиркинак аруси амирзода шуд. Доду вой намуда, худашонро ба гардани Аннушка партофтанд, гӯё ки аз ӯ ҷудо шудан намехоста бошанд. Лекин аз қаҳру ғазаб онҳо ашк мерехтанд. Танҳо падараш аз дили зор ба ӯ дуо дод ва бахт орзу намуд. Вақте ки Аннушка ба фойтун савор шуд, сагча давон омада гуфт: «Ҳав, ҳав, ҳав, амирзодаи мо аруси зебояшро ба хонааш мебарад. Сагчаам назар ба худам боақлтар аст», табассум намуда гуфт амирзода ва дар паҳлӯи арусаш нишаст. Аспҳо ба тарафи дарбор ҳаракат намуданд. Ҳамин ки Аннушка аз чашми хонаводаашон дур шуд, қаҳру ғазаби хоҳарон ва модар ба болои сари падар афтоданд. «Хуб, чизе намегӯӣ?» ба ӯ дарафтод кампир. «Манро таъна мекардӣ, ки ду духтари калониро эрка кардаам. Ту худат чӣ беҳтарӣ? Ин қадар куртаҳои пурқиматро ба ин духтари чиркинак харидаӣ, а?» «Ором шав, агар асли воқеаро надонӣ», кампирро ором кунонданӣ шуд шавҳараш. «Ман аз куҷо медонистам, ки дар он чормағзҳо куртаҳо пинҳонанд? Шумо ба ҳоли Аннушка механдидед, ҳоло бошад ӯ хушбахт аст», ҷавоб дод падар. «Ҳа, тарафи духтаратро гирифтан гир. Ҳоло мебинӣ, ки амирзода ӯро пеш хоҳад кард. Ба Барушка ва Дородка ҳамон намуд куртаҳоро биёр, агар донӣ, ки дар кадом дарахт ин чормағзҳо мерӯянд», гуфт модар. «Шумо аз ман чӣ мехоҳед? Худи ман ба шумо гуфта будам ку». «Ту моро фиреб дода наметавонӣ. Агар куртаҳоро наорӣ, метавонӣ, ки ба пеши духтари дӯстдоштаат биравӣ ва ба назди мо дигар наоӣ». То он ки дашному таҳқир нашунавад, мӯйсафед аз хона берун баромад. Ӯ ба назди ҳамон дарахти чормағз омада, се чормағз канда, ба хонаашон баргашт. Духтаронаш падарро дида, ба пешвозаш давида омаданд. Фикр карданд, ки ӯ барояшон куртаҳои нав овардааст. Аз дасти падар чормағзҳоро кашида гирифта шикастанд. Ба фикри шумо, аз даруни чормағзҳо чӣ баромад? Аз даруни ҳар як чормағз яктоги мори дарози ғафс баромад, ки дар тани духтарони бадкирдор печида, онҳоро буғе намуд. Онҳо кабуд шуданд, ба замин афтоданд. Замин кафида ин духтароро фурӯ бурд. Касе дар ин бора қатраи ашке нарехт. Амирзода бошад, Аннушкаро бештар дӯст медошт ва тамоми умр хушбахт буд, ки чунин як духтарро ба занӣ гирифтааст. Ана ҳамин хел онҳо хушу хушбахтона бимонданду мо омадем. Шумо низ, шунавандаи азиз, хушбахту сарбаланд бошед. Агар афсона ба шумо писанд шуда бошад, аломати бисёр хубро пахш намоед ва албатта ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед.